ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво, харид ва фурӯши хона, замин ва квартираҳо. Касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал подписатсия кунед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. якхонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 34 квадратный метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 115 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 63 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб банлиса роҳи калон. нархаш 265 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 75 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 190 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. духонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 86 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии бозор роҳи калон. нархаш 315 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. ба мошин. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. якхонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 57 квадратный метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон. фавран фурӯхта мешавад. нархаш 205 000 сомоняи бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. духонага квартира дар 2 ошона қарор дорад.
71 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб Садиқ роҳи Калон. нархаш 256 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. духонага квартира дар 9-ум ошона қарор дорад. 40 квадрат метр. ремонти хонаҳо замонавӣ, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 9-ошонага. хона дар наздики мактаб роҳи Калон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 320 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Исмоили Сомонӣ, гардиши Харангон. 6 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. нархаш $25,000. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 6 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 50 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, 8 сотиқ заминай, 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 190 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 400 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависен. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.